салом алейкум, подписчикои муҳтарам, хуш омадед ба сайти мо. Як аз бисёри баъд комментария кард. Бисёр нехай чанд бор мега видеот торик омадеста. Ака бародарҷон, ҷои ма действительно торикай. Ҳаме дуконе ки ма мисол корборустогӣ мекунам, торикай. Ака агар хоҳен, ма чия планша доштам нашир гирифта, наширеста гирифта. Агар хоҳед браҷон, я дастгирӣ кан, ина дар пара кан, ҳамун сурати ҳавая мемонам. Ҳамин уқанаместа 150 сом места, ина душанбесити ма я дастгирӣ кан, ҳамин чиза ма гирам, дига ҳар як нуқта ба нуқта ҳамун чиз дар чашми то рӯшан метава. И чи хубишия ки рӯшанӣ мекуна, светящая свет метия, хайна бо экран бинен, уже маълумай. Ана я дастгирӣ кунен, 150 сом места. Я дастгирӣ кунем, видеора ба качествои хушрун нишон медиҳам. Ҳам мисол нуқта ба нуқта метава, ҳам рӯшан рӯшанӣ мекуна, светит мекуна. Наза ина дастгирӣ кунем. Ма чанд қай планам буд ки шумо дар качествои хуб нишон диҳам, шумо як баҳра баред. 150 сом як дастгирӣ кунем. Хасиравона ма ҳамон чизои устогӣ бисёр нишон дестам. Иншоалло ҳама удоволствата гирифтестен. Ягонта шикоят намекунен. Шукри худо хай. Ана бародаро, я дастгирӣ кунем, ҳамин чиза ма бигирем, тамом ма шумо ягон чи намехоҳам. Обод боша, дастгирӣ кунем.